дар Ӯзбекистон аз тағйири Конституция 90% аҳолӣ ҷонибдорӣ кардаанд. Бар асоси тағйироти нав ҳамакнун президенти феълии ин кишвар имкон дорад такроран на барои 5 сол, балки ба муҳлати 7 сол интихоб шавад. Лоиҳаи қонун дар бораи Конституцияи Ӯзбекистон дар таҳрири навро 90,21% интихобкунандагоне ки дар овоздиҳӣ ширкат доштанд, ҷонибдорӣ кардаанд. Дар ин бора 1 май роҳбари Комиссияи марказии интихоботи ҷумҳурӣ Зайниддин Низомхоҷаев хабар додааст. Рӯзи 30 апрел дар Ӯзбекистон райпурсии қонуни асосӣ баргузор шудааст. Комиссияи марказии интихобот қаблан хабар дода буд ки иштироки ниҳоии райдиҳандагон дар он 84,54% рӯйхати умумии интихобкунандагонро ташкил додааст. Мутобиқи қонуни Ӯзбекистон дар бораи райпурсӣ, агар ба тарафдорони он зиёда аз нисфи шаҳрвандон дар овоздиҳӣ иштирок дошта овоз дода бошанд, он қабул шуда эътироф карда мешавад. Ҳамин тариқ тибқи тағйироти ҷадид аз 3/2 ҳиссаи қонуни асосӣ дар ин кишвар тағйир меёбад.